ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. имрӯз 28 июни соли 2024 қарор дорем дар маҳаллаи дуюм душанбе, тахминан пеши дуюм душанбе, пушти ширин, наздикиҳои пайванд ва пеши МЧС ҳамҷа МЧС. номи шумо чӣ ака? қарор дорем дар пеши додарамон Фазлиддин сета вай доштагиан, халадилник доштагӣ буданд. яъне сардхона мехоҳанд ки ба иҷора тиян ҳамин сардхонаҳошонро. мана ҳам хел сардхонаҳо ҳаст. ҳозир дарони сардхона медорем, мебинем чӣ хел сардхона ҳаст. ана ин сардхонаи тозаи озода. Фазлиддин, ин сардхонаи шумо чанд метр? 80 тахминан. тахмин 80 метр мураббаъ. чанд пулише чанд пул мегӯяд? қатъи кадоми одаме ки конкретно занг зада маслиҳат кунад, шумо шартнома мебандед, конкретно гап мезанед. Барои ки ҳар хел одамо занг назанад, ман телефони шумо ҳам мемонам. Фазлиддин ҷон, одамо да шумо занг мезананд. ҳамихалин чандта доред шумо? 80 се дона. ҳамдорозен сета сардхона будааст. мана бинед чӣ хел ҳамаш инҷа истифода бурда буданд. нағз ҷавобгӯ ҳаст ба талабот. чӣ хиранид кардагӣ буданд? нағз истод? ҳозир шумо мехоҳед бо дигар одамода супоред? моли худотон буд, тамом шуд? акун мехоҳед супоред. ҳамдиёрони азиз, мана кадоми сардхона мехоҳад дар дохили шаҳри Душанбе, аз бозорҳо дур не, дар дохили шаҳри Душанбе, яъне ба бозорҳо наздик омада супоред. ин баландиаш чанд метр? 4? баланди 4. дарозиш чанд? 12 метр бошад, гуфтед. фаҳмиш чӣ? не 6 нест. як қадам занед кани? 6. як қадам занед кани? қадам занед 1 метр. калом 1 3 4 5 6 ба 12 баландиш 4. ҳамдиёрони азиз, дигар савол ба мо намебиёд. ман ҳамаша гуфтам да шумо, сардӣ то чанди хоҳед сард хунук карда мешавад? -1, -0. акарачка мондагӣ будед, як кадаги буд. раҳмат ба шумо Фазлиддин ҷон. ман телефони шумо мемонам, хоҳишмандон занг мезананд. хоҳишмандони муҳтарам, марҳамат, сардхона будааст дар шаҳри Душанбе. метавонед бемалол аренда гиред. маркази шаҳри Душанбе барқ доим ҳаст. барқ доим ҳаст. инҷа барқ намемурад. барқ доим ҳаст. шумо бемалол дар шаҳри Душанбе молу маҳсулотатонро метавонед захира кунед ва ба бозор буред. бозори шаҳри Душанбе наздикак омада аз ҳамин ҷо, вақте одамои харидорон омада аз ҳамин ҷо аз дарони анбори шумо харидорӣ карда мераванд. як ҷаҳон ташаккур. ба кадоме маъқул бошад як лайк монед ки дигарронам бинанд ки ҳамхелин чиз будасту омада кор афтодаҳо биёянд. кадомеда дар кор аст. ба якдигаремон бояд мо кӯмак кунем. раҳмат, саломат бошед.